Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Кулли мардуми Тоҷикистон дуруди бепоён ба шумо. Бародарони ширинзабон, бародарони бофарҳанг, бародарони ботаърих. Охир вақто аз сабабе ки дар саҳифаҳои иҷтимоӣ бисёр як ғазоват шидестааст, дар саҳифаҳои иҷтимоӣ мехонӣ ҳамин комментариҳоя бисёре ҳамин медуриянд аз пишти як аблах кулли мардуми ҳамсоя кишвара дашном мекунанд, ҳақорат мекунанд зери комментариҳо. Ва имрӯз ман хулосан ҳамин либоса пӯшидам. Албатта ки бо ягон олим нестем, як одами оддӣ ҳастем, аммо гуфтам як шумоя даъват кунам, гӯям ки араб аз ноараб ягон фарқате надорад ва беҳтар нест. Ноараб аз араб ягон фарқате надорад ва беҳтар нест. Аз пишти як аблағ ҳеҷ кас ҳаққу ҳуқуқе надорад ки кулли тамоми мардуми як кишварро дашном кунад. Вай тоҷик бошад, вай узбак бошад, вай рус бошад, вай касе ки бошад набошад, ҳатто вай яҳудам бошад. Дар саҳифаҳои иҷтимоӣ як бор дароед бинед чӣ гапи хабарҳо ҳаст. Масалан, имрӯз дар ҳамон ғазза насткушӣ ҳаст. Аммо хеле зиёд яҳудое ҳастанд ки бар зидди ин насткушӣ ҳастанд. Бибинед чӣ гапи хабар аст дар Русия. Мебурӯянд мегӯянд ки тамоми шумо ғуломи мо ҳастед. Аммо ин маъне надорад ки тамоми мардуми рус ин гуна фикр дорад. Мо медонем чӣ гуна одамҳо ҳастанд дар Русия. Хубашам ҳаст, бадашам ҳаст. Тоҷикистонам ҳамин, Узбакистонам ҳамин, Қирғизистонам ҳамин. Ҳама ҷода як дар подаяш гӯем ки як баррачаи рихин ҳаст ки ҳамин подарро ифлос мекунанд. Аммо боз мегӯям, ин сабаб бояд нашавад ки мо кулли мардуми як кишварро дашном кунем. Ҳеҷ вақт он нафаре ки ин гуна ҳарфҳоя мезанад, модари, падари, хоҳари, додари касеро дашном мекунад, бовар кунед вай ягон сухани фоидааш нест. Ба ин суханҳо хулоса гуфтанӣ будем ки душманӣ аст, душмани худо ҳаст, барое ки нафаре ки ба ин чизо даъват мекунад, ин душманӣ аст. Аммо мо ба як чӣ фақат даъват мекунем дар видеонаворҳо, хусусан худам, ба иззати эҳтиром, ба забондӯстӣ, ба фарҳангдӯстӣ, ба таърихшиносӣ, ба худшиносӣ, ба ҷаҳонбинӣ. Барое ки мо бояд худро донем. Дар Қуръон Худованди Карим мегӯяд ки мо ҳар гуна миллат, ҳар гуна одаморо офаридагӣ ҳастем, то ки шумо якдигартонро бишносед. Ва мо ки аз фарҳангу забону таърихи худ дифоъ мекунем, инам як ҷиҳод аст. Мо бояд бо илм, бо забони хуб ҷиҳод кунем, бародаро. Агар ки баҳс кунем, марҳамат, ба забони нек, ба забони хуб, ба далелҳо баҳс кунем. Албатта ки на ҳама одамо имконият доранд ё ки савод доранд. Аз ҳамин сабаб даромада ҳар гуна гапҳо менависанд, як асабӣ худро нишон медиҳанд ва дар вақте ки ин асабӣ худро нишон медиҳанд, як ҷоҳилӣ худро нишон медиҳанд. бародаро, пайравӣ накунед ва худдорӣ кунед аз сухани бад гуфтан. Бисёри нафарое ки дар дӯзах меафтанд, аз сабаби забон меафтанд. барои ҳамин бисёри шоирон бузургони мо гуфтагиянд, суханро дониста гӯй, то ки дӯстро душман нагардонӣ. Инаму мебахшед аки номша намедонам, Эльёр бозорчӣ, кал мегӯянд. Шаха калам ҳаст, мудорам ҳаст, ҳеҷ гап нест. Аммо инаму сухани бад гуфт ки инамо хеле бисёр душман пайдо кард. Аз ҳамин сабаб бардоро иззати эҳтиром кунед ба забони худ ва ақли солими худ. ҳар як калимаи баде ки мегӯед, ин дар сар ҷо мешавад, дар қалб, дар дил ҷо мешавад, бародаро. ва албатта мо олимам нестем, чӣ гуфтем, ягон донишмандам нестем, аммо
ҳар як шахс фикри ақидаи худро ҳақ дорад баён кардан ва аз ин ҳақ мо истифода мебарем ва кулли мардуми тоҷикистона, порсизабона, чӣ ӯзбекистона, чӣ қирғизистона, дигар мардума ба иззати эҳтироми таърихи якдигар, фарҳанги якдигар, забони якдигар даъват мекунем. Забони порсӣ забони дини ислом аст. албатта ки забони дуввуми дини ислом аст. қуръони карим аввалин бор ба забони порсӣ тарҷима шуда буд. бузургони ин дунёе ки ин қадар дини ислом ва суннати пайғамбарро пеш бурдан аз тоҷикон буданд. имом албухороӣ, имом тирмизӣ, абу довуд, имом муслим ва ғайра, абу ҳанифа ва ғайра хеле бисёр ҳастанд. ва албатта ки ҳадиси пайғамбар ҳаст оиди маҳдӣ ки мебиёяд. маҳдӣ чӣ гуна ҳадис ба ҳаст дар хуросони бузург пайдо мешавад. мумкин ки аз тоҷикон маҳдӣ бошад, мумкин ки аз дигар миллатҳо, аммо пайғамбар гуфтагиаст ки аз хуросон ин тамаддуни тоҷикон аст бародаро, тамаддуни тоҷикон аст ва маҳдӣ ҳамаи моро ҷамъ мекунад ва мо онро пайравӣ мекунем. хуб, мо ки бузургони ин қадар бо фарҳангу забондӯсту ширинзабону илмдор ки бошем, ҳамчун мусалмон як бор дига даъват мекунам, номи поки бузургони худро зери пой накунед. ба ҳеҷ кас надиҳед ки зери по кунанд фарҳанги забону дини моро, аммо бо сухани нек. хуб, бадам бошад, аммо ҳаракат кунед ки ҳар гуна гапҳои бад назанед. ҳамин буд бародари ҳар як шахс, чӣ мегӯям ба араби, ихванул муслимин, яъне мусулмон бародари мусалмон аст. хуб, ба ҳамин рӯз расидем. худо бо умри шумо дароз кунад ва забони шуморо ширин гардонад. хуб, ба ман гӯед чӣ хел аст, мезебад ё ки не? ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ин субҳи саҳара соат 7 аст, бедор шудем. як аллоҳ таоло гуфта истем дига, гуфтам як видео навор кунам. ассалому алайкум бошед.